салом дӯстон, ман Неъмат Салимзода ва ин барномаи Коммент Шоу аст. ҳафтаи гузашта мо нашри аввали барномаро сабт кардем ва барои аксар ҳам писанд омад. Агар шумо онро надидед, пас тавсия медем ки шабакаҳои иҷтимоӣ ва YouTube канали телевизиони Танинро ҷустуҷӯ карда обуна шавед. Моро он ҷо ҳатман меёбед. барномаи имрӯзаро бо як ҷумлаи содда вале коғазпеш оғоз мекунем. Дар як гурӯҳи фейсбукӣ нафаре чунин навиштааст: Абдували Аҳмадалӣ ва пиёз, ду чизе ки дар Тоҷикистон ҳама онҳоро мекобад. Ман эҳсос мекунам ки шояд шумо то ҷои сарфаҳми ин ҷумларо нарафтед, лекин биёед ман аз А то Я онҳоро ба шумо қисса мекунам. Аввал аз мавзӯи пиёз оғоз мекунем. ин шабу рӯз серистифодатарин мафҳум чӣ дар расонаҳо ва чӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамин мавзӯи пиёз гардидааст. Зеро дар ҳафтаҳои охир нархи 1 килограмм пиёз то ба 10 сомон расид. Медонед чӣ? Дар мон як хӯрокро пиёздоғ мегӯянд ки таркиби он аз пиёз, равған ва пиёз иборат аст. Яъне чизе надорад. ҷумлаи дигаре ҳам ҳаст ки мегӯянд агар дар хона чизе барои хӯрдан набошад, лоақал пиёздоғ карда мехӯрем. акнун ман дар ҳайратам ки баъди чунин боло рафтани нархи пиёз чӣ мехӯрем? Зеро духтар беноз намешавад, ош бе пиёз. дар гурӯҳҳои шабакаҳои иҷтимоӣ назири Facebook мардум дарди қиматии нархи пиёзро бо аксу навор ва лутфу латиф таҳаммул мекунанд. Масалан, омадани буҳрони пиёзро корбаре чунин ишора кардааст: марде халтаи пиёзро оғӯш карда хоб рафтааст, ё ба халтаи пиёз қулф задаанд. ё нафари дигаре омили болоравии нархи пиёзро дар муд шудани он гуфта чунин аксро далел овардааст. дӯстон, чанд рӯз пас миёни ҷавонон як ид аст, рӯзи ошиқон. Агар шумо дар фикри харидори тӯҳфа ҳастед, пас моро хуб гӯш кунед. Мо ба шумо тавсия медиҳем ки ба азизони худ қимматтарин тӯҳфаро ки ҳоло муд шудааст харидорӣ намоед. Агар савол медиҳед ки масалан ҳоло тӯҳфаи қиммат чӣ шуда метавонад, пас марҳамат. духтарҳо, агар шумо ҳам бо сюрпризе мехоҳед дӯстдоштаи худро шод кунед, пас ана тӯҳфа барои шумо. азизон, мо дар бораи тӯҳфа гуфтему, акнун биёед навореро мебинем ки дар он корбаре навиштааст ки фурӯшандаи пиёз ба зани худ аз пули савдо курта кардааст. тамошобинони азиз, дар миёни шаҳрҳои зиёди корбарон як нафаре чунин навиштааст: пештар дар самбусаҳо гӯшт мекуфтем, ҳоло бошад пиёз меҷӯем. баъди хондани ин ҷумлаҳо маро ёди ҳамон лаҳзаҳои гуворо бурд ки дар як самбусахона сурат гирифтааст. биёед як бор онро дида, пас он барномаро идома медиҳем. Bana ne diyorsun? Ne o da barıyor? Ne diyorsun kanka? Şef, ne mardaki ki samusa bulduk ku, her yer gaz megira daşno mediya. Muntaham mega, kimçi o mega. Dah bu raftım ah, bavar ka, bu pastu balans arasında. Ne kadar dura? Aa mega samusa çi ben mega zavut çizi mega. شما دیوانه میشی ما؟ بابا شما دیوانه میگمی؟ چی گپ تنجی می؟ شما کار کردی شما؟ ای کما شما دا کار ندارم اکا. کی کار داری؟ من زنم گفته ایستادم. چی زن تو؟ من زنم میگم که سامبوسا پس میگه گوش در کار. میگم به گوش کن، میگه به گوش نمیشه. او منه او پیاز قطعیش دست کو؟ дар охири ин мавзӯъ ба фурӯшандагони пиёз ишора карда гуфтанем ки азизони дил, таҷриба нишон додааст ки ин нархҳо муваққатӣ буда баъд аз чанд вақте ҳама чиз ҷои худро мегирад. барои ҳамин агар имрӯз нархи пиёз ба $1 баробар шуда бошад ҳам, боз рӯзе бо ҳамин чанд $1 мо халтаи пиёзро аз шумо мехарем. аз ин рӯ дар ҳама ҳолат як чизро аз худ дур накунед: инсоф. тамошобинони гиромӣ, аз аввали барнома мо номи Абдували Аҳмадалиро гирифтем. гап сари он аст ки ба иттилои расонаҳои хабарӣ Абдували Аҳмадалӣ, тоҷик бачаи муқими Дубай, дар нашри 413 як бозии бурнок дар фурудгоҳи Дубай барандаи шоҳҷоиза ба маблағи $1 миллион шудааст.
гуфта мешавад ки зоҳиран марди тоҷик ҳанӯз намедонад ки соҳиби $1,000,000 шудааст, чун то ҳол аз худ дарак надодааст. Дастандаркорони чорабинӣ ӯро ҷустуҷӯ карда хоҳиш мекунанд ки барои гирифтани бурд ба маъмурияти лотарея муроҷиат кунад. тибқи иттилои дар саҳифаи фейсбукаш даршуда, ӯ зодаи шаҳри хуҷанд буда айни ҳол дар Дубай умр ба сар мебарад. дӯстон, дар ин росто мо як хабари дилрешкунандае ҳам дорем. агар ёдатон бошад, дар ҳамин рӯзҳо як сол пеш қариб ҳамаи мо дар дил мотам доштем, зеро 5 феврали соли 2022 овозхони тоҷик Дамирбек Олимов дунёро ба таври фоҷиавӣ падруд гуфт. ба иттилои расмӣ, Дамирбек Олимов ҳангоми ҳаракат дар роҳ бехатари ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста, аз роҳи мошингард ба қисмати шағалпӯши роҳ баромада якчанд маротиба чаппа шудааст. Дамирбек Олимов ҳамагӣ 33 сол умр дид, вале дар умри кӯтоҳаш таронаҳои дилнавози зиёде эҷод намуда дар дилу дидаи мардум маво гирифт. ростӣ то ҳанӯз дар ҳама ҷо ёде аз ин сарояндаи марҳум мекунанд. Гулҷаҳон Илҳомӣ, як корбари фейсбук, имсол оҳангеро пешкаши мухлисони Дамирбек кард ки бар пояи суруди дунё омода шудааст. ӯ дар шарҳи ин оҳанги зебо навиштааст ки мо бо Дамирбек Олимов нақшаҳои зиёд доштем, вале сад афсӯс. азизон, акнун биёед ба суроғи хабарҳои дигар меравем. тавре медонед, чанд рӯз пеш дар як қисмати Туркия ва Сурия заминларзаи сахте рух дод ки дар натиҷа зарарҳои калони ҷониву молӣ ба қайд гирифта шуд. дар пасманзари ин рӯйдодҳо ошпази маъруфи турк Бурак Оздемир дар саҳифаи худ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба пайравонаш муроҷиат кард. наворҳо нишон медиҳанд ки мард аз бесарусомоние ки дар атрофаш рух медиҳад самимона нигарон аст ва дард мекашад. Lütfen imkanı olan kimse... ӯ мегӯяд, рафиқон, дасти мо баста аст, ман ҳоло ҳеҷ кор карда наметавонам, ман дар ҳақиқат мехоҳам ки кӯмак кунам, аммо ҳамааш хароб шудааст, ман наметавонам ба назди қурбониён равам, мо дар вазъияти даҳшатбор қарор дорем. Lütfen herkes eline gel yapsın. Lütfen. дар як навори дигар дида мешавад ки чӣ тавр Бурак Оздемир бо ризокорон ба мардум ёрӣ мерасонанд. дӯстони азиз, аз рӯи ваъдамон дар барномаи гузашта, имрӯз мо дар бораи моҷарои ҷудошавӣ ва қасосгирии ду ситораи саршинос Жерар Пике ва Шакира гуфта мегузарем. тавре дар расонаҳо мушоҳида мешавад, қиссаи ишқи ду ситораи ҷаҳонӣ, овозхони маъруф Шакира ва футболисти овозадор Жерар Пике бо нокомӣ анҷом ёфта тобистони соли 2022 аз ҳам ҷудо шуданд. Шакира ва ситораи клуби овозадори Барселона Пике 12 сол бо ҳам зиндагӣ карда соҳиби ду фарзанд буданд, вале хиёнати футболист боиси ҷудошавии оила гашт. маъмулан одамони машҳур ҷудоиро хеле осон пушти сар намуда ба зудӣ ишқ ва дилхушии нав меёбанд, аммо захмҳои қалби Шакира ва Пике ҳанӯз шифо наёфта, то ҳол бо ҳар роҳу восита кӯшиши аз якдигар қасос гирифтанро мекунанд. Шакира дар сурудҳояш ситораи футболро пас зада дар хиёнат ба бевафоӣ муттаҳам месозад. дар ҷавоб ситораи Барселона Жерар Пике аксҳои бо маъшуқаи нав гирифтаашро дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекунад, то ба торҳои нозуки дили Шакира нохун зада рашк ва алами ӯро биёрад. Шакира ва Жерар ҳарду дар як рӯз 2 феврал ба дунё омаданд. Шакира имсол ба 46 солагӣ қадам ниҳод ва дар рӯзи зодрӯзаш суруди навашро муаррифӣ карданӣ буд. дар ин бора ӯ дар инстаграми худ хабар дода ҳатто гуфта буд ки занҳо дигар гирья намекунанд, занҳо рақс мекунанд. вале футболисти бевафо боз айши ӯро талх кард. ба хотири қасос гирифтан аз собиқ маҳбубаш Жерар Пике дар арафаи рӯзи зодрӯзи Шакира тӯи арӯсии домодӣ ороста зан гирифтанӣ шуд. тавре ки нашрияи испанӣ навиштааст, ситораи дастаи овозадори Барселона ба Клара Чиа хонадор мешавад. мухлисон қасдан дар рӯзи зодрӯзи Шакира тӯй кардани Пикеро як амали ифлос ва номардона гуфтанд. ногуфта намонад ки ҳаводорони Шакира низ ба ин моҷаро дахолат карда арӯси нави Пикеро рӯз намедиҳанд. онҳо дар ҳама ҷо пеши роҳи Клараро гирифта ин духтарро дар ҷудоӣ ду дил дода гунаҳгор месозанд ва барояш таронаҳои Шакираро месароянд, то ки ӯро ба ғазаб биёранд. моҳҳои охир Кларои 23 сола аз тарси мухлисони Шакира дар хонаи бобои бибиаш пинҳон шуд. охир барои як духтари ҷавон бо Шакира рақобат кардан бисёр мушкил аст. Клара аз асабонияти зиёд бемор шуда дар як клиникаи машҳур табобати равонӣ низ гирифтааст
вале жерар танҳо дар фикри қасосгирии худ аст. ҳатто гап аст ки бар қасди собиқ дилдодааш Пике мехоҳад тӯи арӯсию домодиашро бо Клара Чия дар хонаи қасрмонанди яке аз хешовандонаш ки дар ҳамсоягии Шакира зиндагӣ мекунад гузаронад. ҳамин тавр моҷарову қасосгирӣ ин ду ситораи бо ҳам дуруст нагирифта идома дораду онҳо ташнагиашонро аз хуни ҳам нашикастаанд. тамошобинони азиз, ман бовар дорам ки то ин лаҳза аз барномаи мо лаззат бурдед. лекин бовар кунед ки ман аз хондани ин хабарҳо каме монда шудам. аз ин рӯ биёед давоми барномаро дар ҳафтаи оянда бубинем. то барномаҳои оянда хабарҳои наву тозаро дар телевизиони Танин ва шабакаҳои иҷтимоии он ҷустуҷӯ кунед. хайр.